Тамошо мекунӣ, тиқимшилук? Дар дасташ чӣ буд? Хеле швабр буд. Рангаш читарӣ буд? Бача, камҷа чӣ кор мекунӣ? Мегӯи шав оташай. Солҳои пеш одамҳо бизорро мефурӯхтанд. Авози бошу бизо одаморо мефурӯшанд. Душанбе полис қабдӣ. Аҳа. Хай, рафтем суратгирӣ. Э, тага намонде ҳамун ҷанга тамошо кунем. Ки ҷанг дорад? Фирӯз Фирдавса зад. О, бузу бераҳмаш. Фирӯз? Э, бача, ами ма тренер ту бошум, ами ма тренер ту бошум, ту ба хотири ма ин ҳами стадиона дидести, он ҳами стадиони калона 10 круг медавида ҳами хунукия, не, рост чапу гу. Як бор буте, полный пеболуш мекунам. Мақсади ҳамин видеом чие, ки дар любой ситуация мо мардако виноватем. Пул надорӣ? Мошин ҳам надорӣ? Хона дорӣ? Не? Бира дам шамиҷа набинамат. Дӯстон, барои пешравии канали мо 1xBet саҳми калони худашро гузошта истодааст. Шумо ҳам агар хоҳед, видеоҳо тез-тез барояд, бо ссылкаи дар таги комментария буда дароед ва 100 доллари худро гиред. Албатта, бо промокоди ҳазл. Акай, такси то клуба чанд сум намебарӣ? 60 сомон, брачка, тез ки мерем. Э, ака, гап нест, баъзе одамо 200 сомон даози бурдестан. Э, бача, киҷо рафтеси? Ҷои 60 сомон мондагиай фақат. Чӣ хе, ака? Инам хе бада мебандумод. Ман мекунем, дайда дайда меояй қафун. Э, ака, ту прикол кадестай. Чӣ хеле прикол, ҷо нестай дурунда уже, фақат не банд мондаги. Хай, багаж фурата, 40 сомон айбо ту бози када мерай. Кам кам багажга мебарди, воздух мебар. Не ки банд чӣ сурат манзараро мебинӣ. 60 сомон давоз ки мебарад? Э, ака, хай, салон ба чанд сумай? 800 сомона. Ака, чӣ хеле 800 сомони, клубника в шоколаде ай. Э, бача, ба мазачаи мара қати ҳар чиз сравнивать наку, рафтанӣ бошӣ, бирем. Э, ака, ма 500 сомон давози Хуҷанд мерам ба самолёт. Самолёт солярка мехӯрай, ма бензин қатиай. Биё, мазгиёи мара чӣ нака, мечинӣ, мечинӣ, намеранд, мо бирем. Э, бародар, ту инсоф дорӣ Ма вообще? Бародарат нестем, инсоф дар заправко қабул мекардан, як гала медоштем. Мо ҳам хонада нон, килча, самбуса бурдан дар курай. Э, ту ганда ба ин нишонот ҳози безеб кадаси. Ақаллам я доставка дорам, амура бар. Маҳали ягон проблема нест, я як кило 3 долларай. Чанд? Ай, хитой да тезтар мерасам. Э, ака, ақаллам ҳамин саломи мара ба падарам бирасон, надеюсь, ҳамин бесумай охи. Бесумуш фақат кислорода, не ки ту ба ӯ бинӣ, ай хид нара, хо. Бародар, ман салом нарасондум. Э, бача, баги 20 сомон обратно, баги саломтай, бача, 20 сомон. Наҳа, вақте ки қишлоқ шу мекунӣ, аҳволот инам хел мешавад. Дар по шлёпки, дар дастат ароба, ина ису усу ҳама қишлоқ. Чамай ароба ҳайкунира ёд гирифтасем. Духтарҷон, домоҷон, хуш омадӣ, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Мегӯм, ҳаме ту як туна як сол шуда. Охай, ба нагуфтӣ, ки домоди хушрӯи хушрӯи моҳи моҳпайкари ман чӣ кор мекуна? Тиллофурӯше ча? Э, не, э, наску о ба чӯ, бачам, дар дастако дақала як чалакай, як гӯшвора, як сепчикаяй о надорӣ ку? Очаҷон, ӯ тиллофурӯше, ки шумо фикр мекунед, ӯ хел тиллофурӯш нест. О, и тиллои мара мебара, мефурӯша. Чӣ, тиллоҳота мефурӯша? Ана. Бизан. Дастагӣ бе. Бе, навша мегирӣ. Бизан. Ва бала шикаст ку, бе. Бе, бо ма тухм дорум инҷа, бе. Бе, бе. Бизан. Бизан. Э, биё, тухма гирифтӣ, намезанӣ? Тухмай биқа. Боза? Э, ҳоло мефурам, тухмота мегирам. Боза охи. Фуро, тухмоша бигӣ. Бизан, амира, бриде бигир. Ҷон, я минут, ира қаб. Худат биқаб, чӣ хат маро фармон метиҳӣ? Чӣ ба кай ҳаме ҷураи мусрот кати шуд, кати ма ҳам хали рафтор мекунӣ? Қапидани ба и ҳайвон чӣ дахл дора? Ох, куҷое мерем, ҳами гӯспанд ама часпидагия. И гӯспанд, и хар аявал даин бармон бу то охира мемонам. Охи, маву ту зану шуем, бояд тоқа бошем. Э, афти ҳам безеби амира би ба и безеби шида ягон я саграхона дараҷи қабул шудан қатихимон места. Э, бирае. Не, не, ту нагуфт, ба ту вообще ту нагуфт. Алло, бе, бе, хаб ку, ман ягон чи нагӯ, ман мехоҳам ҳамаи ҳами гапҳоя ба як нафас гум та. Дод ҳастай, чанд қапеш дар лайв дарё шитагӣ будем ку, дар дури мерседеси ма лукавӣ кардам, осмон ҳамхе ҳардумон нигоҳ карда, оғӯш карда, ҳамхе ситорая дидӣ, гуфтӣ ки ҷо намешавад барои ман ситора биёрӣ. Ман гуфтам ки наметавонам оварда ситора, лекин барот мешавам худам ситора. Ту чӣ хали очашӣ? Меем, бири духтарта ҷамъ кунӣ, дод назад синима. Уқоб. Лабай, ҳоҷиҷон. Я ҳақиқата бугум. Ҳа, ҳоҷиҷон. Мо бачаҳо қатъи та чӣ ба мегардем? Ҳа, барои чӣ? Барое ки сумдорӣ, отат сумдора. Хафа наша, ҳақиқата гуфтаисам. Э, бара, замона али шидай, ба худо. Ман нафаҳмам, ту чӣ бази хиҷал? Ту сум надорӣ ку, сағира? Мардакора буданшу барои мо рабасай. Занои азиз, агар мардакон набошанд дар рӯи дунё, мо хор мешем. Барои чӣ? Барое ки ватани азиза пеш мебара мардак, домсозо мардакоан, хунасозкуно мардакоан, раҳа соз мекунанд мардако, таксӣ кор мекунанд мардако, доставщик кор мекунанд дар таи барфу борон мардако. Занакои корора карда наметавонанд. Ба ҳамин хотир фақат мехоҳам дуо кунам, ки мардои азизи мо ҳамавақт дар тори сари мо зиндаву саломат бошед. Чизе ки ман мегӯм, ба дил нагирем, ман шӯхӣ менам, ки занои шумо бинану бихандану вақт чӯ хуш шавад. Чо кади, брат, ёрдам даркор неста? A few moments later. Ака, ёрдам даркор Бахшиш, нест? бахшиш. A few moments later. Чашобара қари палён мешидам. Хулас га, бачаҳо, инами Опел Караванда доводчик задагием, инами мошина ҳам чор дарда доводчик задагием, лифт меген, доводчик меген, ино даро худша мекаша, ҳам хеле задагием. Ира задаги, ҳамин часпондаги электрик дачио гарантия дожеса, ки инами даже BMW, Mercedes, ина маркаҳои нав буромада неста. Баъди мо проверка мекунем, ку чӣ хеле кор мекуна ҳамин чиз. Ина хе мекунӣ, мега, худша мекаша, мега. Ина хе мекаша. Ай, ҳама дас главный ш ина мияй, нигоҳ кунед. Дара ҳуй мондагием, ихе мекунам, миёя. Ихе мекунам, бо миёя. Ихе мекунам, поли маҳкам мешава. Анам хеле доводчик, анам хеле лифт касе да дар кор боша, метавонем муроҷиат кунем. Охирон бор пистосиям, дина ким ки то дуи шаба гап зид шумо. Манам охирон бор фаҳмондосиям, Баҳоваддин, ки гап задам, як соат боз мефаҳмонам. Чӯ бовар намекунӣ ман ба? Қоидана Баҳоваддин, ки то дуи шаба гап мезанид ме? Ҳардумо як ҷо кор мекунем, медонӣ ку, вақти отчёт корхона успеть накунем ва телефон ки гуфт, ман навистам амна компютер ба. Ягон девушка тона Баҳоваддин гуфту записка мондед, ҳаддитон ядригиотон поддержка ка? Э, ту занак мият ки гапат гурехтагими, а нест. Ман ба девушка м кия сахт мекунам? Ҳозир телефон кунам чи? Э, пожалуйста, телефон кун ҳозир. Кадосид ки хел мегӯяду телефон намекунад, футосид ме? Всё равно мекунам, ҳозир бенид. Бемалол, ҳозир телефон кун. Громкий мемонам. Э, занак, вехши нерв меброрде, иқада ман бовар намекунӣ? Дилам ки чувствует кадосиям, ҳай. Нест, ман анда Ҳай. ҳечким. Ягон кисто ҳайш монде. Э, занак, айку ҳеч кимам нест, кутосиям ман. Дилам дурӯғ намегӯяд, мана чувствует кадосиям. Э, чувство. Мехат ана. Ис, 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 ис. Ҳа, Хусрав будааст ку. Ма. Точно Хусравме? Бадор. Ҳозир мебинем. Бадор. Алло. Алло, ким ту? Ман занаш, ту худат ким? Ман занаш, ту ким? Ман занаш. Ин ким занаш гуфтост? Ин бо кадом занатон? Вай, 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 ана Lexus че тамошо кунед, бародаро, Lexus че. Срочный фурӯхта мешавад Lexus RX 450 дар шаҳри Истаравшан, бародаро. Ана тонировка, ҳуҷҷатош совона, ҳолаташ беяд хуб. Рестайлинг, солаш бошад агар 2014. Нарха нигоҳ кунед, нарха чанд пул фурӯхта 250 ҳазор сомон гуфтам, гуфтем не, камтар арзон мемонем, не ки мошинча шумо ба гап нест. Сури бад аст. Беҳад мошин хушрӯ, бародаро, ба таърифа арзанда аст. 450 худатон медонед, гибридош қимат. Ин акаҷон, чек шумо. Алло, чӣ? Хона сӯхтай? Эй, шин, эй, ман хизматим, эй. А, хонаи ҳамсоя сӯхтай? Охир мара чӣ занг мезанӣ ба? Чанд солаӣ? Ман 16. Ту чанд солаӣ? Ман 17. Трам Марва бути қалинхарӣ омадӣ. Ҳо. Шӯй трам бояй. Шӯй манам бояй. Ин кора як крема кадему. Додарҷон, чанд сум шид? Чанд сомон, ака? Ма 20 сомон, додар. 20 сом. Чо кунун? Я дуоте. Ва, гап буд, бо биё, ака. Бо биё, не, охи дуоте.